Як омада як тат мезана, баъдан ҳама калонсол чиша назди ту равон мекунад. Ту намехоҳӣ ҷанг кардан, леки бояд ҷасурта нишон тӣ. Акида бугӯ, кадомиш калонай? Ана ҳаминаш. Кани, якта шодира зан. Ана акнун ҷанг сар мешавад. Э, чӣ ба сари ман даст бурдистӣ? Ту худат сар кардӣ. Инҷа ҷои ҷанг нест, биё бирем пишти оғлуда ҷанг кунем. Дар ҳақиқат, кӯча монда як ҷое ҳаст, ки номаш Паси оғлуст, не ки дар он пас на оғил асту, на гов асту, на гӯспанд. Шояд бошад, ман намедонам. Баъдан мо каллаву пӯст бо ҳамдигар мезадем. Гоҳ ман ӯра мезадам, гоҳ ӯ мара мезад. Бовар кунед, ман тамоман ҳамин кор маъқул набуд. Дилам месӯхт ба он шахсе, ки бой дода буд. Аз ҳама хубаш ин буд, ки ба ин ҷанг нигоҳ накарда, мо боз дӯстимонро давом медодем.